Ana BMW мегири роҳат мекунӣ. Солаш 2014 вагонный. намуди берунаи мошин. Ana балонҳои мошин. Ana намуди қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот метиҳем. дӯстон, дохили салони мошин. автомат старт-стоп будааст. боз чӣ дорад? боз дар инҷо монитор дорад. ҳарчи ҳамаи наворотҳоро дорад дӯстон. боз дар инҷо 4 электропакет. боз харидорои нақд бошанд омада аз наздик худашон бибинанд дӯстон. фул наворот мотор 3 дизел, нархаш 970,000 сомон. боз муомила мешавад. номер барои тамос 92 716 0300. Hyundai Santa Fe сол 2014 7 каса 4 VD дӯстон азиз. ҳолати балонҳои мошин. ин намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон ба шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, дохили салони мошин. монитор дорад дар инҷо. коробка автомат. дар инҷо 4 электропакет. ҳама чӣ дорад. 7 нафаре 3 қатора дӯстони азиз. дӯстони азиз, мотор 2 дизел, нархаш 170,000 сомон. боз муомила мешавад. телефон барои тамос 93 848 0003. Kia K5 соли барориш 2015 вагонный. мошин вагонный дар ҳолати бисёрам хуб. мошин. Ana balonҳои мошин дӯстони азиз. ana намуди қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, 4 электропакет дорад. коробка автомат, старт-стоп, монитор дорад. боз ҳамаи наворотҳоро дорад дӯстон. любителои Kia K5 бошанд, боз омада аз наздик бинтон. ҳолати салони мошин. сидениҳо лифт. мотор 2 бензин. нархаш 135,000 сомон. боз савдо мешавад. телефон барои тамос 92 828 10 28. полный наворот.